Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Мо ғарибои Россия аҳволмон бениҳоят бад аст. На суми квартирапалӣ дорем, на хӯрокапалӣ дорем. Бо берун биромадан мумкин нестад. Хонашин шидагем ҳозирашда 3 нафармон ӯ рӯз берун биромад, штрафшон карданд, 3000 через суд штраф супориданд. Ина хонашинанд, метарсем берун бироем. Мора ҳозир ҳеҷ ҷо корда намегиранд. Мардуми худаш кор намекунад. Хай ячи чӣ сум метиҳанд, мо дар ки сум метаҳ, ягон кас наметасум. Бепул шидагем, яхеш таворам занг задем, иқауқа пул морроӣ карданд. Дигар минтақаҳои Россия хулоса хӯрдем, то иқарӯза шиштем далши. Таваккалмон ба Худо ҳозирашда. Агар имконият бошад чораи моро бинед, илтимос.